Ва аз Худованди меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд бемориҳои моро ҳам шифои комил диҳад. Ва Худои меҳрубон замоне ки моро бемор мекунад, эътиқоди мо бар ҳамин бошад, ки ин беморӣ ҳам барои мо хайр дорад. Беморӣ ин ғазаби Худо нест, балки ин марҳамате ҳаст барои ҳар кадоми мо шумо. Азизои Худо, мегуфтанд, Фиръавнро ба умр надодем дарди сар, яъне ҳеҷ вақт Худованд Фиръавн, ки яке аз душманҳои сарсахт буд, Аллоҳ ӯро бемор накард. Дар беморӣ бисёри бисёр хайрҳои зиёде вуҷуд дорад. Худои меҳрубон бемориҳои моро аз он башоратҳову аз он хайрҳое ки ҳаст бархурдоршон гардону шифои комилшон насиб бигардон. Худоё, гузаштагони моро раҳмату мағфират кун. Аллоҳи меҳрубон мусофирҳои моро ҳар ҷо ки бошанд, корошон дар Худои меҳрубон кушоишу барору баракату ва Аллоҳи меҳрубон боз сиҳату саломат ба хонадоншон расиданда ҳам насибшон гардон. Ва аз Худои меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Аллоҳи меҳрубон дар ин диёри мову шумо, дар ин мулки шумо, дар мулки ҳамаи мову шумо файзу баракота нозил кунад, хайрҳову хубиҳоро Худои меҳрубон нозил гардонад. Ин мардума ҳамеша бо якдигар дӯст доштан, якдигарро ҳурмат кардан, ба қадри якдигар расидан, Худованд аз ин хайрҳову баракатош бархурдормон гардонад. Худоё, аз байни ин миллат бадбиниву аз байни ин миллат бадхоҳиву ва ҳар як хислатҳои разилае ки ҳаст, Худои меҳрубон аз байни ин миллати мо дур бигардон. Худои меҳрубон касоне ки барои беҳбудии ин ҷомеа, беҳбудии ин мулки мову шумо дасти хайри худашро дароз мекунад, обод мекунад, ғами ин мардуму миллата мехӯрад, ҳар касе ки бошад, Худоё, умрша дарозу имонша комилу ва ин хислатҳои нека ҳамеша ҳамроҳаш нигаҳ бидор. Аллоҳи меҳрубона дуо мекунем, ки Худованд фароҳамиву хубиҳои барои ин дини ислом, барои ин дини муборака дар саросари олам, алалхусус дар ҷомеаи мову шумо ҳам Худованд нигаҳ дорад ва ҳамеша бардавом кунад. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд дин дӯстдорираву дина ҳурмат мекардагиву ва Аллоҳи меҳрубон ба қадри ин дини поки ислом расидана бар ин мардуми мо, бар ин миллати мо, Худоё, дар қалбҳошон, Худоё, дар зеҳнҳошон нигаҳ бидор. Ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастам, ки Худованд ин масъалаву масоилҳоеро, ки ба самъи шумо мерасонам, Худованд дар ивазаш барои ман ва барои шумо гӯшкунандаҳо савобҳову аҷрҳоро нависонда бигардонад ва Худои меҳрубон тавфиқмон тиҳад, ки он чизеро, ки аз динмон медонем, аз ҳукмҳои Аллоҳ медонем, тавфиқи амал карданша насибмон бигардонад. Бародарони азиз ва гиромӣ, пеш аз оғози савол ва ҷавоб ёдам ҳадисе омад. Ки ин ҳадиси муборакро Имом Бухорӣ раҳматуллоҳи алай ва Имом Муслим раҳматуллоҳи алай дар китобҳои бисёр мӯътабари худ, Саҳеҳ Бухорӣ ва Саҳеҳ Муслим, аз ҷониби ровии ин ҳадис ҳазрати Анас разияллоҳу ан, яке аз ошиқони Аллоҳ ва Муҳаммад, яке аз ошиқони хонадони паямбар, яке аз ходим ё хидматгори хонадони паямбар ҳазрати Анас буданд. Ровии ин ҳадис ин бузургвор ҳаст. Фармуд, ки ман аз паямбари гиромӣ шунидам, ки ҳазрат мегуфтанд: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Бародарони азиз, бар ман суолам шудааст. Ин ҳам як пешгуфторе барои ин саволу ҷавоб ва ҳам ҷавоби бар ҳамон суоле, ки бар ман шудааст, ки оё чӣ кунем, ки дар мо як ширинии ҳамин исломмон, ширинии имонмон дар мо пайдо шавад. Бародарои азиз, ҳақиқатан ислом ва имон ва инсоне, ки дар ин рӯҳия ҳаст, ҳақиқатан як роҳате дорад, ҳақиқатан як лаззате дорад. Барои расидан бар ин роҳат, барои расидан бар ин лаззат, бинем, паямбари гиромӣ мегӯяд, чӣ бояд кард. Мегӯяд, агар ҳар нафаре аз уммати ман, хо мардҳои умматум аст, хо занҳои умматум ҳаст, агар се чизро бо худ дошта бошанд, ана ҳамон лаззата, ана ҳамон ширинира ҳар оина эҳсос мекунанд. Якум чи аст? أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Бародарони азиз ва хоҳарони меҳрубон, паямбармон мегӯяд, якум ҳамин, ки дар мадди аввал, дар ҷои аввал муҳаббати Худо ва муҳаббати Расулуллоҳро бигзор. Агар шумо хоҳед, ки дар шумо ана ҳамон лаззат, ана ҳамон ширинӣ, ана ҳамон кайфияте, ки ислому имон дорад, шумо хоҳед, ки вая бичашед, мегӯяд, дар мадди аввал муҳаббати Аллоҳра ва муҳаббати Расулуллоҳро бигзор. Дигар аз пушти ин баъд метавонӣ, ки ҳар киро ва ҳар чиро, ки дӯст медорӣ, ӯра дуюм дараҷа дошта бош. Якум дараҷа Аллоҳ ва Расул бошад. Хуш ба ҳоли бандагоне, ки дар қалбҳои онҳо ин муҳаббат, бародарони азиз, вуҷуд дорад. Дар китобҳо хондам, гуфтаи уламову донишмандҳо ҳаст, ки барои оне, ки шумо хоҳед, ки муҳаббати Расул дар қалбтон пайдо шавад, барои шумо, мегӯяд, се чиз лозим ай. Якум, мегӯяд, бояд, ки шумо бар номи паямбартон салавоти зиёд, салавоти зиёд гӯед: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Яъне ҳамеша салавот гӯед, якум. Дуюм, таърихи ҳаёти паямбармона аз таваллуд то вафоташ бояд бихонӣ. Се, дӯст доштани саҳобаҳои паямбар бар паямбарро бихон. Се чиз: салавоти зиёд бугӯ, ду, таърихи ҳаёти паямбара аз таваллуд то вафоташ бихон, сеюм, дӯст доштани саҳобаҳоро аз таърихи саҳобаҳо бихон, ки чӣ гуна паямбара дӯст медоштанд. Ин се чизро мега, агар ҳар як нафаре агар тамом кунад, анҷом диҳад, дар ӯ ҳатман муҳаббати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам пайдо мешавад. Ман, бародарони азиз ва гиромӣ, инҳоро аку чӣ гӯем, меҳнат бугум ё заҳмат бугум, ё ҳамчи як лаҳзаҳои ғанимат бугум, барои шумо осон карда, барои шумо оддӣ карда фаҳмондистам, ки худо кунад, ки шуморо Аллоҳ тавфиқ диҳад, ки барои пайдо кардани муҳаббати динтон ва имонтон ва барои пайдо кардани муҳаббати паямбари нозанинмон ин чизҳоеро, ки ман барои шумо гуфта истодаам, шояд шумо инҳоро аз дигар нафарҳо нашнавед, шояд аз онҳо чизҳои дигар шунавед, вале дӯст доштани бин паямбар, бародарони азиз, ҳар касе ки паямбара дӯст дошт, бин худаш чӣ мегӯяд? Ҳар касе ки мана дӯст медорад, ӯ ҳамроҳи ман аст. Якум чизеро, ки ман аз ҳазрати Анас дар ҳадис, ки ибтидоан дар пешгуфторум барои шумо овардам, ин чӣ буд? Ҳаловати имон, ширинии имон, лаззату кайфияте, ки ҳамин имоне, ки шумо доред. Имон яъне бовар кардан. Ин имон калимаи арабист, маънош ба тоҷикимон бовар кардан. Яъне шумо ҳамон боварие, ки бо Аллоҳ дорен, боварие, ки бо Расулуллоҳ дорен, ана ҳамин боварии шумо як лаззату як кайфият дорад. Ана барои ҳамона пайдо шидан гӯ, якум, ан якуна Аллоҳу ва расулуҳ аҳабба илайҳи мимма сивоҳумо. Якум гуфтан, Аллоҳ ва расули ӯро дар мадди аввал, аввалин дараҷа муҳаббат бар инҳо бошад, баъдан шумо ҳар нафареро ва ҳар чизеро, ки дӯст медоред, ӯра дар ҷои дуюм бигзоред. Дуюм, ва ан юҳибба алмаръа ла юҳиббуҳу илла лиллаҳ. Барои пайдо шудани лаззату ширинии имон дуюм чизе, ки лозим будааст, паямбари нозанинмон гуфт, ки ин аст, ки касера дӯст медорӣ, фақат барои Аллоҳ дӯсташ бидор, фақат хос ба хотири Худо дӯсташ бидор. Бародарони азиз, ҳақиқатан дӯст доштани ба хотири Худо ин бисёр як дӯстии бардавом. Ин дӯсте ҳаст, ки ба моли ту, ба вазифаи ту, бин, бар гӯем, ҳеҷ як ҷиҳати ту назаре надорад. Ин дӯст бисёр дӯсти холис мешавад, бисёр дӯсти безарар мешавад. Аз ин лиҳоз мегӯяд, касеро агар ту дӯст медорӣ, ба хотири Худо дӯст бидор. Агар дар байни дӯстии ту мабодое агар чизе аз дунё пайдо шуд, ту ҳаловат ё ширинӣ ё лаззати имона намеёбӣ. Дӯст бидор касеро дӯст медорӣ аз барои Худо. Як нуктаи нозик ҳам дар инҷа ҳаст, ки бин, аввалан ку пайғамбар ҳазрати Муоза бин ибни Ҷабала чи инни уҳиббук, ҳазрат худаш мегуфт, касеро дӯст медошт, мегуфт ки эй фалонӣ, мисли ҳазрати Муоза гуфт, ман тура дӯст медорам, ман тура дӯст медорам. Пас суннат ҳаминай, касеро дӯст медорӣ, бугӯ ки ман тура дӯст медорам. Бародари азиз, ба хотири қаду қоматат не, ба хотири бачаи фалонию фи не, ба хотире ки ту дар фалон курсӣ не, ба хотире ки мара мақсад маблағ метӣ ё ки ман ҳисоби ту нону об мехӯрам ё ки ту пул дорӣ, ба ин хотир не, ба хотири Худо дӯстат медорам. Вақте одам як каса эълон мекунад, ки ба хотири Худо дӯстат медорам, ин одам, бародари азиз, ҳамеша дар нисбати ӯ як боварии бисёр калонеро пайдо мекунад. Яъне ҳамеша дар гӯшаи хотираш ин мегзарад, ки ман нафаре дорам, ки як рӯзи пастиву сахтим ки омад, ба ӯ ман такя мекунам. Барои ҳамин, бародарони азиз, дӯст доштани аз барои Аллоҳ ҳам бинем, ки лаззат ва кайфияти имона дар ту пайдо мекунад. Дигар бузургӣ ҳамин дӯст доштани аз барои Худо чияй? Мега рӯзи қиёмат Аллоҳро бубинед, Худои меҳрубон садод мезана, фарёдат мекуна: айна алмутаҳобуна фи ҷалолӣ. Бин, онҳое ки дар дунё якдигарро ба хотири ман дӯст доштанд, мақсад қадаме ба пеш бигзоред, биёед наздики ман биёед. Барои чӣ? Барои чӣ инҳоро фарёд мекунад Худои меҳрубон? Барои чӣ инҳоро аз байни халқ ҷудо кард, ки касоне ки дар дунё аз барои Худо мара дӯст медоранд, назди ман биёянд? Барои чӣ? Мегӯяд: алявм узиллуҳум фи зилли явма ла зилла илла зиллуҳ. Ӯ рӯзи қиёмат, ки бисёр рӯзи душворай, бисёр ҳарорати гармиш, дигар ӯра дараҷаша ҳеҷ кас намедонад, мушкилотҳои ӯ рӯза ҳеҷ кас намедонад. Гуфт: биёред инҳоро дар зери сояи арши ман ҷой кунем, то инҳо аз ин мушкилоту аз ин сахтиҳо ино эҳсос накунанд. Лаҳум манобир мин нур. Инҳоро мақсад оварда росто намонем, барои инҳо минбарҳо бисозен ай нур. Ҳол минбари чӯб ҳаст, минбари оҳанӣ ҳаст, лекин минбари аз нура, бародари азиз, ҳеҷ кас тасаввур карда наметавонад. Минбарҳои аз нур бисозем, инҳоро биёрем дар болои минбар бишнонем. Ино нафарое буданд дар дунё, якдигарро ба хотири ман дӯст медоштанд. Сеюм чизе ки барои хоҳаро, бародарат, барои лаззати имон, кайфияти имон пайдо мешавад, чӣ будааст? Сеюмша паямбари нозанин гуфтанд, ки дар ва ан якраҳа ан яуда фи лкуфр баъда ан анқадаҳу ллоҳу мин кама якраҳу ан юқзафа фи ннор. Паямбар мо гуфтанд, ки сеюмш ин ки вақте ки як замоне ту ҷоҳилият доштӣ, ҷаҳл доштӣ, як замоне мақсад носипосӣ доштӣ, дур будӣ аз ёди мо, аз фикри мо, аз зикри мо, аку замоне ки ту тавфиқ пайдо кардӣ, майл пайдо кардӣ, муҳаббат пайдо кардӣ, вақте ки дар ту бозгашти ба ҳамун ҷаҳолату ту нодонид ончунон зишт дар назарат намоён шавад, ки чӣ гуна як одама дар оташ мепартоянд, чӣ қадр нороҳат мешавад, бозгашти ба сӯи ҳамун нодониву ҷаҳолату агар тура нороҳат кунад, ана инам барои ту Кайфияту лаззати имона пайдо мекунад. Ман ира дар пеш аз суолу ҷавобҳо, бародару хоҳарои азиз, барои шумо, яъне, муфассалан баён кардам. Чизе ки дар ҳамин ҳадиси паямбари нозанин мо буд, ман ба пуррагӣ ба шумо гуфтам. Худо кунад, ки ҳам пойбанд шудани ин се чиз ва ҳам пойбанд шудани он се чизе, ки бо барои махсус пайдо кардани муҳаббати паямбара барои мову шумо ато кунад Аллоҳи меҳрубону ва Худованд ҳамун лаззатаву ҳамун ширинаву ҳамун кайфияти имон дар мову шумо пайдо шавад. Ҳоло бинед, як ҳамун як лаҳзаи ҳамун кайфияту лаззат ҳамине, ки ҳозир агар барномаи мо як соатам ки равад, вай шумо бо диққат гӯш мекунед, барое ки ҳамун лаззат ё кайфияти имон дар шумо ҳаст. Ё ин ки агар ту дар як Қуръон хондан даромадӣ, дигар бетоқат намешавӣ, балки хондан мегирӣ, варақ варақ зада хондан мегирӣ. Ё агар дар дохили намоз даромадӣ, чӣ қадар, мисол, ту бо ҳузури дил мехонӣ. Анаво ҳамаш маънои ӯ аст, ки дар ту кайфияту ҳамун лаззати имон ҳаст. Худо тавфиқтон диҳад. Дӯст доштан мақсад қадаме ба пеш бигзоред, биёед, наздики ман биёед. Барои чӣ?